табиати беиштосою обҳои софу мусаффо ва хоки ҳосилхези тоҷикистони кӯҳсор имконият медиҳанд, ки соҳаи кишоварзию боғдорӣ ба маротиб рушду нумо намоянд. дар баробари таъми шаҳдбору болаззат доштани меваҳои ватани азизамон ҳамчунин дорои бисёр хусусиятҳои шифобахшӣ мебошанд. ин лаҳза оиди ҷиҳатҳои шифобахшии лимӯ ба шумо маълумот хоҳем дод. бояд гуфт, ки лимӯ ба организм манфиати бузург дорад ва ҳоло ки фасли зимистон ҳукм фармост, табибон тавсия медиҳанд, ки махсус дар фасли сармо истифодаи он ба маврид мебошад, зеро омехтану истеъмоли он бо чой хеле ба манфиат буда вирусу бемориҳо аз ҷумла зукомро аз бадан рафъ менамояд. ҳамчунин истеъмоли мунтазами он кори мӯътадили асабро таъмин намуда иштиҳоро меорад. онро нафарони фарбеҳ ва буғумдард истифода баранд ба манфиат аст. лимӯ аз миқдори зиёди витаминҳои С, П ва А иборат мебошад, ки ин сатҳи иммунитет, яъне устувории бунияи инсонро баланд мегардонад. шарбати лимӯ барои табобати бемориҳои меъдаю рӯда, бавосир, табларза ва вайроншавии мубодилаи моддаҳо дар организм тавсия дода мешавад. шумо метавонед онро бо илова намудани нисфи шарбати лимӯ бо 1 ё 2 пиёла чойи гарм 2-3 маротиба дар як рӯз бинӯшед. инчунин иловаи он дар ҳар гуна хӯришҳо бе илова намудани намак ба манфиат аст. ҳамчунин ин усули истеъмол барои нафароне ки дар гурдаашон санг мавҷуд аст тавсия дода мешавад. шарбати лимӯ барои нафарони гулудард аз манфиат орӣ намуда, нӯшидани мунтазами лимончой дарди гулуро рафъ менамояд. нафароне ки пӯсти рӯяшонро зебо нигоҳ доштан мехоҳанд, лимӯ беҳтарин василаи зебо ва ботароват нигоҳдории пӯст мебошад. бинандагони азиз, ин буд якчанд маълумот оиди ҷиҳатҳои шифобахшии лимӯ.